салом алейкум, подписчикони азизу меҳрубони ман, апаву хоҳарон, модарон, ҳамаи он нафароне ки видеоҳои маро тамошо мекунед. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал хушомадед мегӯям. ман зиёд хушҳолам ки шумо канали маро интихоб кардаву худи ҳозир видеоҳои маро тамошо кардастед. як бори дигар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. меҳмонои навам хушомадед мегӯям. меҳмонои нав видеоро тамошо кунед. агар маъқул шава бидроен подписатсия кунед, лайк монед, комментария кунед, фикрои худтонро бинависед. ирӯз духтаро мо салат тайёр мекунем. чӣ ки шумо дидастед дар салати мо анамин маҳсулотҳо мерава. 3 дона лавлаву дорем мо духтаро, баъдан 4 дона бодринги сальёнӣ дорем, укроп дорем камтарак, ба 2 дона зубчики чеснок дорем, горошек дорем, 1 дона сабзӣ дорем, 3 дона картошка, баъд 3 дона тухм дорем, баъд иҷода камтар гӯшт дорем духтаро. ҳамаи ҳамира кубик реза мекунем духтарову баъд ва майонез мекунем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мо сар мекунем, аз гӯшт сар мекунем. ҳамаша хе чоркунҷа ҳар реза мекунем духтаро. омади моҳи шарифи рамазона ба ҳамаи шумо муборакбод мегӯям. худованд ҳамаи моро нигаҳбон бошаву моҳи шарифи рамазона рӯзаву намозша хушрувақ бигирему. худованд рӯзаву намози моро ба даргоҳаш қабул кунад. худованд ҳамаи моро қувват бита. ба подписчикои азизи ман, чӣ ҳолу рӯз доред шумо? ба чӣ коро машғулем? медонам ки ҳозир ҳама ами тараддуди чидай рамазонда. як кас нон пухтаста, як кас дига тозагӣ дорад. нами давои анами бигем ки моҳи шарифи рамазон бо ҳамхе дар ёди одам мемонада. чӣ зебо ҳайда пешаи рамазон чӣ тайёрӣ мебинӣ. дидонда чапоти мебандӣ ва ман қатъи касоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, мисол оилаамону дӯстому ё вақте гап мезанам телефон қатъи вақт надорад ҳеҷ кас. яънимаш чапоти пухтаста, яъними дигаш хона уборка кадаста, намозӣ кадастиян ҳамаи ҷошуна бигем ки дарутреза шуштастиян. инам хел давдаян. мо низанам хел дар иҷарам ки бошем тайёрӣ дидастем барои рамазон. мо ҳам тозагӣ кадастем. тозагиро хаяка ҳар рӯз одамизод мекунаву бо хай рамазона эҳтиёт мекунӣ. ҳамаи ҷоякора нигоҳ мекунӣ ки ягон ҷо бенамоз набоша. и худаш ҳамин омади рамазон ба ҳамин чизош зеб дорад духтаро. баъд мебинӣ ҳама ҳарчи тайёр кадастиян ку чӣ хушрӯ. бо рӯзои рамазон даво зиёдтар хушрӯ мешавад. ҳар касе ки мега ки моҳи шарифи рамазона интизорӣ мекашаву тайёрӣ мебинаву нами корора мекунад, худовандам ҳамин хушҳол мешудагда ки ҳамин бандаҳои ман анамин моҳе ки ман ҳамиёро гуфтам ки рӯзаву намозу чӣ кунем иққа дӯст медоранд гуфта. барои ҳамин ҳамаи мо фикр мекунем ки рамазона бесаброна интизорем. духтаро ба комментарияҳоро хондастам. зиёд гапҳои нағз задастен. апаҷони панҷакентӣ зиёд аз шумо миннатдорам ки мара ҳар рӯз шумо рӯҳия метиҳед, гапҳои нағз мезанед, дуо метиҳед. аз шумо зиёд миннатдорам. ягон вақт агар ки монда бошам, бефара бошам, чӣ бошам, яке анамун комментарияи хуб мебиёяд, фарқ надорад. ай ҳамаи шуморо дар назар дорам. комментарияи хуб мебиёяд, ҳам хеле хушҳоле мешавам. боз дар фикрам мебиёяд ки ман барои подписчикам чӣ кор кунам ки лоиқи ҳамин гапҳо бошам. гуфтанам хеле духтаро комментарияи хуб бениҳоят хушҳол мешавам. хеле дӯст медорам шуморо. омӯхта шудам қатъи ҳамун комментарияҳои шумо. рӯзе ки комментарияи шумо кам шавад духтаро, агар бовар кунед зиқ мешавам. баъд чӣ мекунам, мегӯям ки и апаҷонои ман
хоҳаракҳои ма беҳамсава шуда бошанд ё ки ман ягон ҷо хато карда бошам, гуфта зиқ мешавам. духтаро, шумо метавонед зиёд комментария кунед. ман комментариҳои шуморо мебинам, ҳар бора шумо комментария менависед, мана сообщение мебиёяда ки хел вай комментария кардан гуфта. агар аҳамият дода боша, ман ҳамин зуд шумо ҳамин чира комментария равон мекунед, дарҳол ман ҷавоб метиҳам. агар аҳамият дода бошед, ман намехоҳам ки шумо мунтазир шавед. намехел духтаро, аммо комментариҳои худона дариқ надорем. як дам агар видеоро пауза мекунем, медурем дарава комментарияи худмона менависем, баъдан чӣ мекунем, комментарияро менависем, лайк мемонем, баъд медурем ба ҳазурак видеоро тамошо мекунем. намхе духтаро, ҳамин маҳсулотумона ҳамаша намхе кубик кубик реза мекунем. фикр мекунам ки хӯриши чие ҳам фоиданокай, ҳам фарзандора чӣ мекунад, хеле буқувват мегира, барое ки ҳама намуди витамин фикр мекунам ҳастад дар дохили ай пеши рамазона фарзандорам чӣ кунем, хеле хӯрокҳои бақувват дода нигоҳ кунем ки рамазонда бемор нашаванд, то бегоҳ қувват кунанд. хеле ки шумо медонед лаблабу хуни одама тоза мекунад. зиёд ай лаблабу ҳарчи тайёр кунем, лаблабуро агар майонез набоша, агар ошик набоша, ина гӯшт набоша, агар анамин чизҳорам ки набоша дар хона, лаблабуро анами хелам ки ҷӯшонед, фикр мекунам ки чӣ нестай, хеле бемазза нестанд, мазза дорад, аммо хеле худаш тоқаям. ё ки агар бо ягон сабзии дигарам қатиш ҳамроҳ кунед, ана метавонем ки наҷӯшонед. духтаро, не рецепти дигар барои фоидаи калон доштагиш чӣ кунед. салати хеле наҷӯшондагие ку лаблабуай, ду дона лаблабу, ду дона сабзӣ, як камтар капуст, ягон таш ҷӯшондагӣ не. ана ҳамаи ҳамира чи капусташа борик, ҳам хеле борике реза кунед ки нами чихе сӯзан айкунам хеле бояд боша. баъд сабзию ира ай чи ай наун сабзи реза кунакай ку ай ҳаму гузаронед духтаро. ӯ дигари салата гуфтесанда ку барои фоиданокиш. ана баъд камтарак рӯған кунед, укроп кунед, намак кунед, шояд якҷоя кунед. ӯрам бениҳоят хеле маззаш хушрӯай, ҳам бо ӯ фоидаи калон дорад ки вақти ҷӯшондагӣ нестай, пухтагӣ нестай, витаминош ҳам ма дар ҳамин чӣ истодагие духтаро. айнам вора метавонед ки истифода баред, агар вақте дар хона боша ҳамин чизо даравак бигиред, онам хеле тайёр кунед, фарзандода зиёд фоида дорад. вале бо ягон кас аз ку раҳгузарол медарад, баъд мегӯяд ки чи бо ту бисёр гап задӣ, мега оли. лекин ман медонам ки дар шумо маъқулай. чӣ хеле ки апам ирӯз навистанд, ирӯз комментарияи ӯ апаи панҷакенти ма хондам, хурсанд шудам, мегӯян ки чи тра гапотам маъқулай, рафтортам маъқулай, ҳамаш маъқулай. анам хеле видеоҳо ки гуфтагиам. барои ҳамин ман барои подписчикҳои худам мекунам духтаро. меҳмонои наве ки мисол медуроянд, ӯ ҳоли мара намешиносанд, намедонанд, хоҳиш мекунам меҳмонои нав даромадагӣ шуморам хушомадед мегӯям. шуморам ман эҳтиром мекунам. бидуроед подписатсия кунед, лайк монед. иншаллоҳ ки якҷоя шуда ҳама каса комментарияда фикрҳои худмона менависем. инам хеле духтаро, чӣ хеле ки дидестем, нами ҳамаша кубик кубик реза кардем. баъд оли аму комментарияи баъд менависидагиҳо бо оли ман медонам да бо чӣ мегӯям. ту суст медимӣ. оли ҳамтари мегӯям, бо оли аку ҳамура ай пушти мисол телефон анам хеле гапо гап мезанам, ҳаму хучон мегӯям ки чӣ хеле бошанд ҳоли ҳаму дар зиндагӣ. ака ҳам қачақон бошанд ки мисол медуроянд як каси дигарам хеле гап мезанам. мумкин ки ҳамин қарамнатонан хай ҳаволаи ҳар киро ба худо месупорем. ай қафои гапҳои бад намегардем, гапҳои хубат фикр мекунем.
ҳама вақт гапҳои хуба фикр кардан дар кор. намехе духтаро бодрингоам реза мекунем. ба духтаро дигар номҳои шаҳрҳоро наменависен. ман гуфтам ки ҷамъ шава ҳозир баъд як номҳои шаҳрҳои шуморо номбар мекунам. нигаҳ дорум хеле кам менависен ки ай ҷо навистестен, хеле кам навистестен. баъд иҷода ҳозир ман якчанд шаҳрҳоро номбар мекунам. хай будан ай Панҷакент, ай Файзобод будан навистам. ё подписчикои навам бо подписчикҳо карактҳо ки номбар кардам. ана ё бо нав омадагиян дар канал. ҳаматона хушомадед мегӯм. хурсандам ки канали моро интихоб карда подписатсия кардем. ана якта апаи мо 12 сол мешаванд ки дар Москва зиндагӣ мекунанд. во нависта будан Алтайский край будай. ай уҷа нависта будан Самара. ана баъд куҷо буд бо Пенза. Пензая рости ман намедонам дар кадом тараф бошад. ягон кас донад ё ки ҳамин подписчики худам ки номи шаҳрша навистагиян амира дар комментария кай нависен Пенза дар кадом тараф, дар Россия бошад ё ки дар ягон тарафи дига бошад. ина ё подписчикои наванд ки баъди ӯ номбар кардагии ман ё баъдан навистанд. духтаро ҳамаи ёро ман хушомадед мегӯм. ман нигаҳ дорум комментариҳоро, ҳамаи ёро ман мебинам. насиб бошад ҷамъ мешаванд бо як рӯз бо як лав бигем ки номбар мекунем. номҳои шаҳрҳошона миннатдорӣ мекунем. беира ман аз шумо миннатдорам. зиёд дастгириҳо мекунед мара. бигем ки дар муддати кӯтоҳ мо оиламон иққар зиёд шид. ман бениҳоят хурсанд шидам ки канали ман ба шумо писанд омада. мо зиёд шидем. ин бармеояд ки канали ман маъқул шуда. агар шумода маъқул набошад ҳеҷ вақт маҷбурӣ ягон каса подписатсия кунонда намешавад ку. барои ҳамин ман аз шумо зиёд миннатдорам. ҳазор раҳмат шумода. вақте подписчики ман зиёд мешавад, ман вақте мебинам ки зиёд шидеста, ҳар рӯз бигем ки 50 кас 100 кас хеле зиёд шидестада. умедворам ки рӯзе шава ки дар як рӯз 200-300 нафара подписатсия кунанд. бо бениҳоят хурсанд мешавам. ин ҳама ба дастгирии шумо мешавад. духтаро шумо дастгирӣ кунед. анамон лайку, анамон комментария ва ҳамин чизои шумо агар ки зиёдтар бошад духтаро, баъд мо зудтар сафмон зиёд мешавад. хеле ки дар видеоҳом гуфта гузаштам ки анамин лайки шумо, комментарияи шумо сабаб мешавад ки ютуб анамин канали мара тез паҳн кунава дар одамои бисёр нишон диҳад. баъд ки тамошо кардан хеле ки дар шумо писанд омаду подписатсия кардем, ба ӯрам подписатсия мекунам ва мо зиёд мешем. духтаро ин ба ман хеле хурсанд мешавам. мақсади марам ҳамине ки шуморамон зиёд шавад. ман боварӣ дорам ки ба ин орзум мерасам. ёрдами шумо қатъи ва дастгириҳои шумо қатъи ва кӯмаки Аллоҳ қатъи мо метавонем ки ба орзу бирасем. инам хеле духтаро худованд дар ин моҳи шарифи рамазон ки қариб омад, ина бигем ҳар ки чӣ талабе дора, ай худованд ба мақсадош бирасонад. ҳар ки чизе ки мехоҳад. аввалин дараҷа мехоҳам ки ҳама бандаи рӯи олам сиҳату саломат бошад. аввалин дараҷа сиҳату саломат бошад. бигем ки вақташ хуш бошад. дар ҳамин рӯи замин вақте ту агар хурсанд набошӣ, дар дили ту ягон чӣ намеғинҷад, ҳеҷ чӣ намефуратад. духтаро аҳамият дода бошен. агар камтарак агар зиқ мешен, ҳеҷ чӣ барои шумо интересна намешавад дар ҳамин рӯи дунё. барои ҳамин зиёд мехоҳам ки ҳамаи анамин одамони рӯи олам хурсанд бошанд.
дуо низ мекунам барои ин. ай шумо ҳам мехоҳам ки дар ҳаққи ман дуо кунем ки ман низ ҳама вақт сиҳату саломат бошум, хурсанд бошум. ман ки хурсанд бошум, видеоҳое бигем ки хурсандӣ мекунам да. агар зиқ бошам як кореро нохоста мекунӣ ку анам хел мешавад. ай ӯ видеои нағз намеброяд ба духтаро. ҳамаи чӣ ба вақти хушай. барои ҳамин дар ҳаққи якдигар дуо кунем. дар кадоми видеом духтаро гуфта будам ки духтаро дуо кунен, дар ҳаққи якдигар дуо кунен, дар ҳаққи морам дуо кунен. гуфта будам ки дар ҳаққи хуштумани ман дуо кунен ки беҳад занаки хуб буд. ай дунё гузаштагиам дар моҳи шарифи рамазон мехоҳам зиёд дуо ба номи амво биравад. дар комментария як нафар навистиянд ки дар ҳаққи хуштуманат худат дуо кардан гир. ака ӯ бедуо намешавад. мо дуо мекунем, ҳама вақт дуо мекунем. дуои зиёдтар бо хубтар ай духтаро. мо дуо мекунем ҳама вақт. чӣ дар вақти намоз, чӣ дар вақти бигем ки омини дастархон, чӣ дар вақти ҳамихел зикр кардан. ҳама вақт дуо мекунем духтаро. не ки дуои якдигарам дар кора хубай. барои чӣ гуфтем ки ҳарчӣ ки барои худат дуо мекунӣ, барои ҳама анамихел дуо раку. барои ҳамин хоҳиш мекунам сухани бад кӯшиш кунем ки сухани бад назанем. ай сухани бад ҳеҷ каоро гирифтагӣ нест. ин дунё ду рӯзаи духтаро мегузара мерава. анамо ҳарфи бади задагии ту мисол мемона ба данамон. мисол моям ки гузаштаем ай дунё учишид ӯ кори кардагии мо места амиҷада. баъд савол ҷавобаш баъд қиин мешава. ин дунё ба ҳар ҳоле мегузара духтаро. кӯшиш кунем ки дил чӣ накунем, дил наранҷонем. хай намехелӣ духтаро. ин рӯза манам хеле бо салаткуниву бо фарзандон машғули шиданам. инами хеле як рӯзи дигармонам гузаштаг. ина рӯзае ки гузашта рафтеста. духтаро ина чӣ хеле дидем ҳамаро реза кардем. кубик горошкам меандозем. анаку майонез меандозему якҷоя мекунем. фақат дар ҳамаи видеом мегӯм ки хоҳиш мекунам хоҳишмандо тамошо кунем. ҳар каседа ки ҳамин видеои ман интерес намешава, вақте медроя интерес намешава, чӣ хеле ки шумо мебинед ман ай аввали видео уже гап задестам. бинем ки маъқул шид бидроен хушровак тамошо кунем. бинем ки маъқул намешава тамошо накунем. маҷбур намекунам ҳеҷ кара. кор маҷбурӣ нест духтаро. духтаро баъд ман зиёд мегуфтам ки чира майонеза московский бигирем. московский ай ҳама ҳамин майонезо ба мазза ҳай. баъд духтаро ира ман гуфтам ку як видеомда распаковка кардем. ба гуфтам ки мо ира гирифтем ки бисанҷем ку ин чӣ хеле ай. ба шумода мегӯм ки хел чӣ хеле будан шад. ирам духтаро ранги московский чи ай ба мазза будай. барои намо мо чӣ кардем ай ҳамин истифода бурдестем. московский ам истифода бурдестем, ай ирам истифода бурдестем духтаро. ирам ман шумода тавсия метиҳам ки ай ирам истифода барем. инам хеле хушровак якҷоя мекунем духтаро. духтарам хеле хушровак якҷоя мекунем. зарфам майдатар буд, камтар барои якҷоя кардан бигем ки мушкилтар шид. барои ҳамин пауза карда хушровак якҷоя кардам. шумо метавонед ки хеле зарфи калонтарда бигирен. якҷоя куниш осон мешавад духтаро. хеле салати мо бигем ки тайёр шид. хеле бамазза ай духтаро. ҳам фоиданок ай ҳам бомазза ай.
از میتونیم که برداریم. و دخترها یک چیز دیگه را گفته گذارم، این رکلام نیست دخترها، این را هم خیلی به رکلام شما قبول کنین. برای اتمی گفتنی بدم که چی کدام مثال کار کردن میخواه بیا یک جای قطعی ما خواهی کار کنیم، کسانی نمیخواهند هیچ گپ نه، چی کسانی که نمیخواهند نکیم انامین محصولات های اتمی را уже فهمیدگیان که چه شفا بخشن و مثال وجود محصولات دارد، محصولات های دارد که ماشین های آدم هم خیلی چی میکنه، خشو میکنه، رست میکنه و برای کسلی های نمی تمامی نمودی کسلی ده بگیم که همه چی در اوجا هسته، چی بگویم نمی تمامی کسلی روی دنیا گرده های جگر قند های کسلی رگ حتی برای کودکدار شدن اوجا هستند. دخترکایی که ما مثال دارو وای کردگیم دادگیم دارونه وای همش چی هم ایگیو تیار کردگیم دخترها رنگی خیلی چوی کده میخریم خیلی وای حامله دار شدگیم وای شما اوجا خودتون به فکرم که اوجا آگاهی پیدا کردگین ای محصولات های کریسکی برای همین دخترها حرام نیست و حرام دارد با حلال دارد. دخترها برای مسلمان‌ها عدل بگیم که جدا کردگی این مسلمان‌ها و سایتی که امو کریسکی خودش دای او چیزایی که سیبینی ندارم چی دارم چه خیلی که شما میدونن ما وازی بزرگ برای مگر مغازین به دروی مگر در اون مغازین любой چی میفروشن خیلی مثال بگیریم در اونجاش اگر که اینا спиртное فروشن اگر نه عرق هر چی فروشن اگر اون مغازین ده مثال با این پرش داخل اینا شیر و این چیزا رو میفروشن که در همین مغازین البته که ما میریم اما شیر و چیزای در کاری چای قاق یا که چیزای خودمون میخریم که همه جا هم خیلی دخترها در همه جا هست همین تمامی نمودی بازار مغازین سوپرمارکت بگیم این همین شرکت ها همه جا هم هست که هم چیزی حلال داره هم چیزی حرام داره. تو میبینی هم چیزی حلالی خطا میگیری برای همین مسلمان ها دای خیلی چیزی حرام بگیم نمیتیان او خودت میبینی برای همین او همش در ترکیبش کدومش سوینی نداره نویستگی دخترها انا برای حرامی و حلالیش یگان گر شما پریجیبر نکنید برای مسلمان ها برای همین شخصانی که سوینی استفاده نمیبرن عدیل نه چیزاش بعد هم خیلی کسلی ها فایده داره. اگر شما خواستین که همین محصولات ها چی کنین دسترس کنین کدن خواهین اگر ندونین که چه خیل کنین شما واتساپ ما در نویسین دخترها ما به تمام جا چی داریم دستافکه داریم به تمام جا دستافکه میکنیم دخترها برای همین همچون رکلام نه همچون بگیم که مصلحتی خواهرانه یا که مصلحتی اپاگی بگیم هم خیلی قبول کنین شما هر کی که میخواهد یگان کار یگان کس مجبوری نمیکنه انا میخوام اگر که خواستین شما که همون دورو رو دسترس کنین شما چند جا فهمیدگین خودتون که اون محصولات ها چه خیلی هم برای نمی زنکا بسیار چیزا داره برای نمی جنس که همه نمودی کسلی میوما کیستا ایروزیا انا خیلی چیزا داره چیزای فایده ناک داره خیلی بگیم که اینا استفاده بردگیم ما میتونیم ده انا خیلی چیزها دارن اگر خواستین هم خیلی چیزا رو دخترها چی کنین واتساپی ما در نویسین ما میتونم که دستافکه تا دهی در خونتون بکنم دخترها انا میرم گفتم خواستم که گفته گذارم دخترها نمیخواه خیلی آرو دادیم شه کمتر اکروب قدیه تلفونی ما زنگ زد تلفونی بچم آره جواب دادیم اینم خیلی بگیم که سلطی ما تیار شید نگاه کنین چه خشروه هم مزهش خشروه دخترها خیلی چیه نیش نیاکه اپیتیت نیاده اینم خیلی شما را میتونین که تیار کنین در روزهای رمضانی اگر تیار کنین خوب میشوه برای که شما چخیلی که دیدین یکون چیزی شک آور نداشت چخیلی که شک میکنی که اینمی حلال باشد یا حرام باشه میگه که خیلی نداشت نه کلبسه انداختیم نه هیچی اینم خیلی تیار کردیم نه چخیلی که میبینین چخیلی سلطی خشروک تیار شد میتونین که در عید تیار کنین میتونین که در روزهای رمضانی اینمی زفترک دایم بسیار چیزی نغزه برای که به قوت های دخترها همه چیزی که آدم به قوت میگیره همه چیزا را داره هم حلال چیزا همه چیزاش حلال بگیم که اوشنای بود بگیم میشوه انا خیلی خیلی دخترها خیلی که گفته گذشت و محصولات در کار شد به واتساپی ما مراجعت کنین ما همیتو دهی درتونه دستافکه میکنیم تمامی چیزش که در کار شد واتساپ ده نویسین دخترها بعد ما میتونم که ویدیوهای همه
маҳсулотҳои қатъи фоиданоки ошон чӣ дошон ҳамаша метавонем ки шумо дар WhatsApp дароӣ кунем. хайр духтаро, видеоро ҳамҷо ба охир мерасонем. дар паноҳи худо бошен. як бори дига моҳи шарифи рамазон муборак шава. омадаш бигем духтаро бовар кунед, хайрхуш кардан қад шумо қинай намехоҳам, лекин аз сабабе ки видео дароз мешава мо маҷбурем ки хайрхуш кунем. барои ҳамин хайр духтаро, то видеоҳои оянда дастгириро фаромӯш накунед. ман ҳамаи шуморо зиёд дӯст медорам духтаро. хайр.